ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Маъмур Азия. Дӯстони азиз, хабари хуш барои ғарибоне ки дар шаҳри Москва ё Подмосква қарор доранд. Касе мехоҳад ки дар спецтехника инам хеле погрузчик ё ин ки дар экскаватор гусеничный, колесный права гирифтан бихоҳад ё ин ки тарзи кор карданашо ёд гирифтан хоҳад, марҳамат ба рақамҳои WhatsApp муроҷиат кунед. рақами хидмаи дӯстони азиз туғри карданда ёрдам мекунем. баъд каседа водительский права категорияи B3 барои легковой грузовой правои русӣ дар кор боша муроҷиат кунем. вайдам ёрдам мекунем. бо каседа ки регистрация дар кор бошад дар территорияи шаҳри Москва муроҷиат кунем. дӯстони азиз, туғри карда метиҳем, ёрдам мекунем. ҳамашда иншоаллоҳ ҳамаш официальный, ҳамаш проверенный через ГАИ мешава, регистрация через ФМС мешава, ҳамаш 100% мешава. ғуноҷини дуюмзои бародарон, нав зоидаga гусалачаи 6 рӯза шудаga гусалачаи буқача дорад. гусалаш наррай 12 литр шир гарантия дорад. 12 литр шири фалаши роз додеста. хайри гусалаш 12 литр роз ҷушдеста. ин ай гусалаш байвоя. буқачаи фасон дорад. аҷоиб гусалача зоидаga. роз ҷушданош ҳам нишон як гусалаш олун куне ҷуше. я намуд синаи фасоне дорад. чорчош ҳам зурай. осон ҷушай. ои аҳла. ранги пан меброяд. не ҷушиданош мана бародаре. ои аҳла. чида маъқул бошад иншоалло занг занетон муомила мекунем бародаро. ғуноҷини якумзои бародаро зоидагиш 18 рӯз шудаga гусалаш 18 рӯза ина. гусалаи ғуноҷинча зоидаga аҷоиб гусала зоидаga. гусалаш зоидагиш 18 рӯз шудаga 10 литр шир дорад бародаро. ғайри гусалаш 10 литр шир иншоаллоҳ гарантия. говчаи аҷоиб ай бародаро. якум гусалаш ай. ҳозир ҷушиданош ҳам нишон метем. аҳлакай. гусалаш ғуноҷинча. ин ай ҷушиданош. ба ҳазур мешини медуши. осон ҷушакай. чорчоч як хел кор мекунад. баса. ин ай чорчора тамошо кунед. чорчои хушрӯ дорад. синашам хушрӯ. як вақта синашай 10 литр шир гарантия иншоаллоҳ. говчаи хубай. иншоаллоҳ ки гирад баракат меёвад. яким гусалаш девонай. гусалачаш байвой гусала. як гусалаша хушрӯ нишон метам. тамошо кунед. гови ояндаш зурай. бародаро гови чорнапиёстире алаи фермагӣ чиста ай ферма буровардагем нав буровардем. ин ай ай сементал мондаги ай. ҳозир нав як таи дигар дуюм гусаласта видео кардем. ҳар душ ая ферма буромадаги ай. и дуюм гусалагишта то 20 литра шир додаги ай гов. ҳозирашта 15 литр шир гарантия я. 15 литр шир гарантия метем. ҳозир ҷушиданош ҳам мебинед. и ҳам гусалаш ғуноҷинча ай. гусалаш 22 рӯза шудаги ай. 22 рӯза гусала ғуноҷинча. сементали 70% ай гусалаш. оянда дорай. ҳозир як ҷушиданош нишон тиҳа гусалаш эълум куне. чатла биёре. Yeah. این برآمدن شیرش تماشا کنید. رنگ پمپم می‌بروید.
иншоалло одами молкун нағз барака мевада, яъне ҳар ду моли ки гусалаш сементали 70 моло ба дили пурай ва тамоми санъати шумолай. Оноҷини якумзои бародаро чиста карпати қирғизияй, тоза карпати қирғизияй. Нав зойдага гусалаш чиста алачаи тоза зойдага ай 4-5 тира рафтай. Гусалашаш 4 рӯза шудагай. 4 рӯз шудагай зойдагиша. Оз ҷушданош ҳам нишон метем, оз сонҷуши аҳлай го аҷоиб говай. Гусалаш як улуб куне. Инаи оз ҷушданош ҳам нишон метем. Оз сонҷушай бародарона. Диден ранги фантан мегӯяд синаош. Оз сонҷуш айна. Оз як раҳравиёш ҳам нишон медиҳ. Гов ба тамоми санъатиш говай. иншоалло ки гирад баракат меомад. Гов даҳшат говай. Ози дандонош ҳам нишон метем. Дандонош гусалай. оноҷини якумзои бародаро дандонои худаш полни гусалай. оли дандони говӣ буровардагӣ ҳам нест. инаи гусалачаш оноҷинча зоидаиш як ҳафта шудагия гусалаи байвой карагия. гусалаш даҳшатай. очаш ҳам иншоалло оянда дорай. гусалаш ҳам оянда дорай. این گوساله‌اش خونوجینچه یه هفته اینا شده 10 لیتر شیر دارد برادرها. 10 لیتر شیره که ناز داره گوی اهله از سنجوشه از جوشدناش هم نشان میتیم. یا سطله بیاریم. این گوساله‌اش هم زوری بده. چور چه جوشین گو اهلا که برادر اینا چور خوشو دارد اینا برادر این سینه یه وقتش های 10 لیتر شیر دارد کی ده معقول باشد انشاءالله زن زنیت ها معامله میکنه برادر گو خوبه خانوجینی یکمزوی گوساله کش نرای سه چوچش 8 لیتر شیر داره 3 چوچش 8 لیتر شیر داره یک شرطی گوساله شای گواکی اهله